ҳамада салом алейкум бародаро, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Видеои ки ҳайни замон мебинен, коре ки мекунен, албатта лайк монен, саҳмгузорӣ кунен, ба ҳама ҷо падилитса кунен. Бале, шахсе ки дар видео ҳаста, и бародар хеле ҳам машҳура дар байни тоҷико, бисёриҳо мешиносанша ва аз ҳамин хотир баъзеҳо фикр кунанд ки мумкин ман видеоро ба хотири просмотр ё ин ки лайк ё ин ки пул кор кардан кардагим. Не бародаро, дар видео ман реклама намемонам. Шахсое ки ама реклама кардагиянд дар видео рекламаотон намебароя, ягон фикр накунед дигарошта мебароя ва ҳатто монетизатсияи видеоро ман мекушам. Танҳо ба хотири ҳамин бародаро кӯмак кардан аи видео бародаро ва шахсоне ки то ҳол дар канали ман обуна нестанд, танҳо ба хотири ҳамин видео шуда дар канал обуна нашен. Яъне ки видео ягон хел бояд ки дар худи канал фоида наорад. Танҳо ба хотири кӯмак кардани ҳамин бародаре. Гапҳои лишнӣ дар кор нест дар комментария. Касоне ки имконият доранд саҳмгузорӣ кунен ва ба худи бародар мо чӣ гуфтанем. Худованди бузург шифои комил бита ба писарча ва ҳамдардӣ мекунем барои духтарчаро аз даст додан ва аз даргоҳи худованди бузург баротон сабр мехоҳем. Дигар гапи зиёдӣ дар ин ҳолат ҳеҷ зарурам нест. Ба ин бародар моро мефаҳмем. Фақат касе ки метавона саҳмгузорӣ кунен, то ки бародар писарша кӯмак карда битона. Албатта ҳаёту марг дар дасти худованда, лекин худованд худшам гуфтагие ки то имкон доштана ҳаракат кунен. аҳмадҷонам, ҳамон хеле касал гуфтиҷа. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарои азиз, ҳамаи шумо медонед ки 7 моҳ пеш ман духтарҷон Мариямҷони азиз аз даст додам. аз бемории дурудароз бемор буд. имрӯз ману бародари вай аҳмадҷонам, ҳамон хеле касал гуфтиҷа. дигар намедонам чӣ кор кунам. агар битонем дастгирӣ кунем ҳамин кӯдака ягон ҷои дигар тамомат баром. саломат бошед. бародаро, ҳамаи мо шумо фарзанд дорем, медонем бисёр вазинае вақте фарзандат аз даст метӣ. барои ҳамин гуфтам бародарои хайрхоҳе ки ҳастанд, агар имконият дошта бошанд дастгирӣ кунанд, ин ҳамин рақами картаи ҳамин бачаҷони май дар номи ман Шарипов Абдулло, яъне картаи спитамб ва картаи Сбербанк дар номи Зайнаб биби аст. агар имконият боша, шароит боша, дастгирӣ кунем бародаро. дуо мекунам ки худованд ягон кас доғи фарзанда набинад. бисёр вазнин аст бародаро. барои ҳамин худоҷон касе ки бародаре ки дар ғарибиҳо ҳастанд, берун аз Тоҷикистони азиз, дар Амрико, дар Россия, дар тамоми берун аз Тоҷикистони азизи ман, дар дохили Тоҷикистон, худованд ягон каса ба ҳамин рӯзе ки ман гирифтор шудам гирифтор нагардам. бисёр вазнин аст бародарои азиз. худоҷон ҳамеша падару модара болои сари фарзандо бошану фарзандо солим бошану табассумҳои фарзандошонро бинанд. оянда фарзандои онҳо низ дар хизматшон бошанд. саломат бошед бародарои азиз. раҳмат. نخود کی